Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, каналда обуна шавен, лайк монен, мнениятона дар комментария нависен. Барои реклама дар номерои админ 915 63 53 53 занг занед, ҳатман кӯмак мерасонем. Хонаи навбати мо қарор дорад дар ноҳияи Сино 1, якум советский мебелни завод. Рах полни асфалт аст дӯстон. Хонаи на пешиш полни брусчатка гирифтаг. Хона дар ҳолати косметикӣ қарор дорад. Biz медорем як маълумоти пурра метиҳем. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. Як навис 6 метра, 6 метр навис аст. Ростаки чор сотиқ замин дӯстон, ҳавли заминиш 10 та комнат, 4 та санузел, 300 квадратный метр. Стили хай-тек, 3 ошона, водопад, канализация ҳаст, свет 3 фаза 380, турбаи об размери 50 қати дароварда шудааст. Заборшам 6 метра. Хоно ба кирпичи сирх бардошта шудагӣ. Хоно гуфтем ки дар ҳолати косметикӣ қарор дорад. Пад ключ када метиҳам хонора. Ремонт шад чӣ хеле ки мефоратон. ҳамхе ремонт када метиҳам. Хуб иҷа кат мешава. Хеле катикон. Иҷа летни кухня ремонтш тайёрай. Чизи чора мондагӣ барои ин ба навона мегирем дӯстон. Берунда ҳоҷатхонаи летни, душовой, якум санузел, болош пластик кафел, ростакишда ошхона. Кафел гирифтагиам динамудек. Раи якум ошона падвал ҳисоб намехӯрам, ки якум ошона дӯстон. Ремонтуш ма ҳамашона гуфтем ки мекунам метиҳам. Пад абуяи симо ҳама гузарондагиам. Иҷа уже тайёр шудааст. Ки кухня шава. Исиш ҷои тапчам. Хуб мебароем узи. Аз дарунам лестница ҳаст ба дуюм ошона дӯстон. Мо узи аз дари главни медроем.
якум ошона дар се дар хона дӯстон, дуюм ошона ки ҳозир дидесен дуюм ошона аст. се дар хона, сеюм ошона дар чор дар хона, якум ошона баландиш 350, дуюм ошона 375, сеюм ошона 310 баланди хоно. баъзе хоношон ки уже гипса карда шакадагиан, монтажомо бардоштагиан. Гавсиди буд. Тризои калон, як зали калон мешид. Сижда бо ҷои души гуфтем ки 4 та санузел дора, якум ошона, дуюм ошона, сеюм ошона плюс бо беруна. Бибароям лесисае ки ден якум ошона. Ина сеюм ошона. Баромадем 4 дар хона аст дӯстон. Хона рустаки ҷои санузел, 3 хона ва 4 хона. Холи калон. Рустаки балкон меша. Балконшон ягон чӣ мекунам мақсад. Ози хонаро тайёр кардастам. Полный под ключ дар нарх навои гуфтагӣ ҳамин соҳиби хона мекунанд, метиҳанд. Чӣ хеле ки маъқул аст, ҳамон хел мекунанд, тайёр метиҳанд хонаро дӯстон. як бор дигар такрор мекунем ки хона қарор дорад дар ноҳияи Сино-1, стили хай-тек, якум советский мебелни завод. Хоб 4 сотиқ замин, 10 та комнат, 4 та санузел, 300 квадратни метр ба кирпичи сирх бардошта шудааст. Свети сефаза 380, турбаи об размери 50 қати дароварда шудааст. Канализатсия ҳаст. Обши 10 дар хона гуфтем. Водопад. хоб нархи хона дӯстон $150,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори мирӣ ба роҳ монда мешавад. номерои телефон барои тамос 552 79 32 32.